Дарахти макри зан 100 реша дорад, фалак аз дасти зан андеша дорад. Занҳо, мавзӯъ дар бораи шумо аст. Мегуфт, агар занро дӯст дорӣ, подшоҳат мекунад, вагарна туро мекушад. Пас далел бармегардем давраҳои Барсисои обид. Барсисои обид яке аз авлиёҳо буд, дӯстони Худо буд, бисёр тақводор буд, шогирдони зиёд дошт, дар ҳамон шаҳр хело машҳур буд, ҳама мешинохт, эҳтиром мекард. Дар ҳамон шаҳр зане буд, фоҳиша ва бисёр бодавлат буд. Ба ҳар касе ки мехост, ҳамхоба мешуд ё чизи дигар. Мехоҳад, ки бо обид ҳамхоба шавад, аммо на, ҳар бор рад мекард. Рӯзе ҳалли масъаларо пайдо намекунад. Баъд Барсисоро ба хона даъват мекунад. Биё, мегӯяд, як масъала аст. Барсисо қабул мекунад, чун аз худ боварӣ дошт, ки ба ҳеҷ кори зишт амал намезанад, дар худ боварӣ дошт. Меравад. Вақте меравад, фармон медиҳад: дарҳоро бандед. Дарҳоро маҳкам мекунанд. Барсисо ҳайрон мешавад, мепурсад: ба ман ҳам хоба мешавӣ, вагарна мардумро фарёд мекунам, мегӯям, ки ана хонаи ман омадааст ва мехоҳад маро таҷовуз кунад. Ё шарт мегӯяд, шарт мегузорад. Наздаш як косаи шароб меорад, як косаи шароб, китоби муқаддас ва худ. Мегӯяд: ё косаи шаробро менӯшӣ, ё китоби муқаддасро медаронӣ, ё бо ман ҳамхоба мешавӣ, пас меравӣ аз ин хона, интихоб кун. Барсисо фикр мекунад: агар ҳамхоба шавам, зино бисёр кори гуноҳи вазнин аст ва китоби муқаддасро ҳам дарондан, ин як кор, Парвардигор маро намебахшад. Хай, косаи шаробро мебинад, мегӯяд: биё, ҳамин шаробро менӯшаму боз рафта тавба мекунаму дигар бо ҳамин инаш сабуктар. Тасмим мегирад, косаи шаробро менӯшад. Баъд мегӯяд: як лаҳза ист, ба ту иҷозат нест беравӣ, як лаҳза ист. Як лаҳза ки меистад, аллакай дигаргун мешавад. Хай, фаҳмидед, мегӯяд: як косаи дигар берез. Мезанад, тамом. Шавҳат ки зиёд шуд, баъз мехоҳад, ки ҳамхоба шавад. Биё, мегӯяд, ман туро мехоҳам. Мегӯяд: на, ист. Не, мегӯяд, китобро медаронӣ, баъд метавонӣ ба ман ҳамхоба шавӣ. Шавҳат ки зиёд мешавад, дигар илоҷе нест, мегирад, китоби муқаддасро медаронад, ҳамхоба. Сипас мардумро даъват мекунад, ҳамаро мегӯяд: ана бубинед ин обидро, ки шумо ин қадар эътиқод доред, ҳам китобро дарон, ана маст дар хона ва маро таҷовуз кард. Мегуфт, ҳеҷ кас Юсуф нест, ки худдорӣ кунад, бисёр душвор аст. Қиссаи дигар буд. Манша аз ин дар атрофи ҳамун аст, ки суҳбатмон. Мегуфт, занро дӯст дорӣ, подшоҳат мекунад, вагарна туро мекушад. Зане лаби об буд, дар даст сатили об. Вақте марде меояд, мебинад. Қисса куллан дар ёдам нест, каме фаромӯшам кардам. Пурсон мешавад, ки аз зебовиву зинату аз макри зану мегӯяд, ки ин қадар вақте ки гап мепартояд, зан ба ӯ нигоҳ карда, мардумро фарёд мекунад, доду фиғон мекунад: о мардум, биёед! Мард дар ҳайрат мемонад, дигар ҳеҷ илоҷ нест, ки мардумро фарёд кард, ки бубинед, ин маро гап партофта истодааст ё чизи дигар. Вақте ки мардумро фарёд мекунад, мардум наомада, хоҳиш мекунад, ки охир ман зебогии туро дида гап задам, ман ягон нияти баде надоштам, ман фақат хостам, ки ҳаминро бигӯям. Гӯён, ки ҳамон сатили обро гирифта, дар сараш мерезад зан. Вақте мардум меоянд, аллакай фикрашро дигар мекунад, мегӯяд: ман дохили об афтидам ва ин мард маро наҷот дод. Ҳама омада мардро мегӯянд, ки эҳ, ташаккур, миннатдорӣ баён мекунанд. Ба ин хотир мегуфт, дарахти макри зан 100 реша дорад, фалак аз дасти зан андеша дорад. Аз ду чиз бояд битарсем: дунё ва зан. Ва дар охир боз ҳамон мавзӯъ бармегардем: агар дӯсташ дори занро, Туро подшоҳ мекунад саратро. Як мақолаам ҳаст, мегӯяд: мардро мекунад мард зан, номард ҳам мекунад зан. Ба ин хотир, агар дӯсташ дорӣ, подшоҳат мекунад, вагарна туро мекушад. Пас эҳтиёт. Худоҳофиз, худро эҳтиёт кунед. I know I'm waiting, waiting for something.